خب ассалому алайкум ҳаматони азиз ва ҳамзабонони рӯи олам. Ба он нафаре, ки дар кишварҳои ғайри мусалмонӣ мо зиндагӣ мекунем, бояд ин рафторро бо фарзанд бояд кунем. Якумаш мо ба фарзанд бояд гӯем, ки фаромӯш накун, ки ту мусалмон ҳастӣ ва бояд, ки дар дини ислом мо умур ба сар барем. Ина бояд гӯем, ки бачаҷон, духтарҷон, ту фаромӯш накун, ки мо мусалмон ҳастем. Нагӯем, ки ту мусалмон ҳастӣ ва мегӯӣ: оча, отат худи чӣ? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва вақте ки ба одамо мегӯяд, ки чаро ин корро мекунем, хатогӣ мекунем, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллям худашонро хуш мекард, мегуфтанд, ки чаро мо то ҳоло ба ин хатогӣ роҳ медиҳем. Мо бояд гӯем ба фарзандон, ки бачаҷон, мо мусалмон ҳастем, духтарҷон, мо мусалмон ҳастем, дар куҷое ки набошем, мо мусалмон ҳастем ва бояд, ки дар дини ислом бояд, ки умур ба сар барем. Дуюмаш, ки эҳтироми волидайнро ҳеҷ гоҳ аз ёд набарор, ки падару модарро эҳтиром бояд кунӣ, дӯст дорӣ, аз гапи падару модар бояд берун набароӣ. Ина бояд, ки ба фарзандон гӯем дар кишвари ғайри мусалмон будан. Барое ки дар кишвари мусалмонӣ хай мебинад, ки як одам эҳтиром каста накунад, ки дар кишвари ғайри мусалмониҳо дигар хел аст нисбати эҳтироми падару модар. Ҳамин хел аст ҳаматони азиз. Эҳтироми аз худкалонро низ фаромӯш накун. Эҳтироми аз худкалон низ ба фарзанд бояд, ки мо гӯем. Асосҳои дини умумии исломро бояд, ки ба фарзанд мо омӯзонем. Ба монанди чӣ? 5 рукни ислом бояд омӯзонем. Калимаи шаҳодатро бояд омӯзонем, калимаи тайбаро бояд омӯзонем, намоз хонданро, рӯза гирифтанро, хоб Қуръон хонданро агар касе ки тонад, ба кӯдакаш Қуръон хонданро таълим диҳад, ин беҳтарин аст. Мегӯяд, ки дар ҳадиси пайғамбар саллаллоҳу ки касе ки агар падар модаре ки фарзандро агар Қуръонхон кунад, дар рӯзи қиёмат дар ҷаннат дар сари он падару модар тоҷ мепӯшонанд, ки ту фарзандро Қуръонхон кардӣ. خب بعد инчунин эҳтироми устодон, муаллимҳоро инчунин чиз дар мактаб эҳтироми устодони муаллимҳоро дар куҷое набошад ва дар донишгоҳ ва дар мактаб бояд, ки риоя кард. Яъне ки ба кӯдак бояд мо фаҳмонем, ки устодонро дар куҷо ки набошад, курс ба ту таълим медиҳад, донишгоҳда таълим медиҳад, дар мактаб таълим медиҳад, дар куҷое ки набошад, бояд, ки устодро мо эҳтиром кунем. Шумо эҳтиром кунед, ба фарзандон бояд фаҳмонем. Як бор духтари ман гуфт, ки муаллимам бисёр муаллимаи духтари ман 4 сол шудаем, хеле чӣ мекунад, сухан метаҳад. Баъд духтарашам гуфт, ки очаҷон, мехоҳам мактаб равам. Ман гуфтам: сароҷон, мактаб ту бояд равӣ, муаллима ба ту маъқул нест, ба муаллима ту нигоҳ накун, гӯш кун гапоша. Вақте муаллима рӯша тарафи тахтаи синф мекунад, нигоҳ кун ба тахтаи синф, гӯш кун гапоша. Вақте ки мисол рӯша тарафи ту мекунад, рӯша нигоҳ накун, фақат гӯш кун. Ту бояд, ки илма гирӣ. Муаллима ба ту маъқул ҳаст нест, ту бояд, ки савода гирӣ. бале, мешавад, ки муаллима ё ки муаллим ба хонанда маъқул нест, баъд мебарашад, ки ҷангш мекунад, бечи суханҳои паст баланд мезанад. Дар ин ҳолат мо ба фарзандон бояд гӯем, ки маъқул ҳаст нест, бояд, ки илма гирӣ. То қад ки сабр кун, худованд бо сабркунандагон аст. Бо сабркунандагон аст, бале. Сабрро бояд пеша кунем. Сабр ин чӣ мегӯянд, калиди ҳамаи мушкилиҳост. Хоб, подписаться, лайк ва подписаться фаромӯш накунед. Дар пеш бо видеоҳои хеле ҷолибу манфиатовар аст барои мо ва шумо.